Ассалому алейкум дӯстони азиз. Имрӯз рӯзи 5 май аст. Мо бори дигар дар ширкати Русмос Транс ҳастем. Хеле ки мебинед дӯстони азиз, боз амин хӯрокҳо барои модаро тақсим кардаистем, чунки рӯзи гузашта як рӯз пеш барои 100 нафар тасмим гирифтагӣ будем, вале муроҷиатҳо зиёд шуд. 200 нафар модарҳо муроҷиат карданд. Замин хотир мо тасмим гирифтем ки боз барои 100 нафар модари дигар ташкил кунем хӯрока. Хеле ки мебинед дар инҷо мо мисли рӯзи гузашта дар берун бароварда намондему, имрӯз дар дохил аст, чунки рӯзи гузашта рӯзи якшанбе буд, имрӯз рӯзи корӣ аст. Аз ҳамин хотир дар дохил мондагӣ ҳастем ва дар берун таксистҳо омадагӣ ҳастанд. даъват кардем бачаҳоро, боз омаданд. худованд файзу баракатшон бутия. ҳамин шерҳои наранд, рости гап як сухан мекунем, ҳамаш ҳамҷа мешаванд. хай насиб кардагӣ боша. Имрӯзам барои 100 нафар модар муроҷиат кардагиам равон мекунем хӯрокара. модарҳо дар тамоми шаҳрҳо ҳастанд, дар бисёри областҳо ҳастанд ки муроҷиат карданд барои кӯмак. мо зур мо намераса уҷоро кӯмак кунем. дӯстони азиз, ҳамин чӣ хеле ки мебинед, инора ҳамаша ба модарҳои бешавҳар равон кардаистем. дар Москва, Московский област 200 нафар модари бешавҳар. ман хел сухан гуфтан қати одам бовар намекунад. вақте ки дар ҳақиқат эълон мекунӣ, ҷамъ мешаванд, мебинӣ ки дар ҳақиқат ҳамиқа бидиҳанд. ва дар дигар областҳо боз ҳам ҳастанд ки барои онҳо гуфтем ки зур мо намерасад. дӯстони азиз, шумо низ дар Питеру дар дигар ҷоҳо ки ҳастед, ташкил кунед, кӯмак кунед модароро. худованд нигаҳбонатон. хай бачаҳо омадагӣ ҳастанд, таксиҳо. мо имрӯз бор мекунем, равон мекунем барои 200 нафар модари дигар хӯрокара. бачаҳо омадагӣ ҳастанд барои кӯмак манам ва боз ташкилӣ кардем. Иноф дар берун набаровардему, ҳамин дарунда мондем, чунки рӯзи гузаштагӣ рӯзи якшанбе буд, дар берун монда мешуд. ҳоло рӯзи корӣ аст, дар он мондем. дӯстони азиз, бачаҳо омадан, остоҳиста бор кардаистем. акнун имрӯз таксиёро як бора ҳамаша файрод накардем, ба хотире ки мумкин нест бисёри ба талба кардан. имрӯз рӯзи корӣ аст. хеле ки шумо хотонам мебинед, фурӯъод инҷо бор кардаистем. мана фурӯъод инҷо кор кардаистам. дар ҳамин хотир имрӯз рӯзи корӣ аст. бисёри баъд мумкин нест файрод кардан мошин. бачаҳо сетаи чортаи омада бор карда рафтаистем. хеле ки гуфта гузаштем, имрӯз рӯзи дуюм аст. мо аввал хостем 100 модара кӯмак кунем ки 200 модар муроҷиат карданд. дӯстони азиз, навор мисли навори рӯзи гузашта аст, яъне 5 кило биринҷу, 5 кило шакар, 5 кило макарон ва 10 кило орд. дигар равғану тухму сӯгишони молоко, финики яъне хурмо ва чой аст. чизи дигарро хостам ба шумо фаҳмонам дӯстони азиз, ки баъзеҳо дар комментарияҳо моро хато фаҳмиданд, навиштанд ки гӯё мо аз муҳоҷирон пул ҷамъ карда баъд ин чизҳоро мехарем, вале дар ҳақиқат ин гуна нест. ин наворҳое ки шумо мебинед, ҳамашро мо аз буҷаи як нафар мекунем, яъне ки як дӯсти гиромии мо, бародар Фирдавс Наимов, ки ғамхори миллат аст ва аз меҳнати худаш ин маблағҳоро ҷудо мекунад, мо бошад харида ва ба модарҳои муҳтоҷ, ба он фарзандҳое ки айни ҳол бо падар нестанд ва дар рамазон азоб мекашанд, барои онҳо бурда мерасонем. ин буд барои онҳое ки мегуфтанд ки гӯё мо аз муҳоҷирон пул ҷамъ мекунем ва нисфашро мехариму нисфи дигарашро дар кисаамон мекунем. мо то ҳол аз ягон муҳоҷир ягон рубл ҳам нагирифтаем. дӯстони азиз, худованд нигаҳбонатон бошад то наворҳои оянда.